салом алайкум дӯстон ва тамошобинони ҳамешагии сомонаи далер офисиал. ирӯз 29 октябри соли 2023. ирӯза навор фақат оиди ду дона даевол асети Opel Astra H, Astra F, Astra G, Vectra A, Vectra B, Vectra C, даевол асети Mercedes-Benz ва дигар мошино. метавонем барои муроҷиат кардан реклама имо WhatsApp дорем. хона, мошин, замин, квартира, техникаву компаниҳо, офису аппаратҳо боша агар метавонед равон намоед. мо дар навораи баъдина ҳаракат мекунем аму маҳсулоти шуморо фурӯхта битем. бародари азиз, касоне ки мошинхар ҳастен, дар канал подписатсия кунед, аму лайкора монед. дар комментария силкаи канали дуюм мондагиай Auto TV дар оҷа пагамо навор мекунем. хулосаи гап ки шумо дар кадом мошини лозим бошад дар комментария метавонед бинависед. мо баъдан дар навори баъдина ҳам мошина пешниҳод мекунем, барои шумо эълона сар мекунем. мошини фурӯшии якум дӯстони азиз, Opel Vectra A. айни ҳол дар ноҳияи Ёвон, солиш 1995, нархаш 28000 сомонӣ. рақамҳои WhatsApp, номерои Россия мондагием, рақамҳои Тоҷикистонам ҳастанд. метавонед муроҷиат намоед. бензин қатъи кор мекунад, ҳоли газ задагӣ нестанд. мақсад бояд нав газ бизананд. мегам баллонҳо 70%, аккумулятори нави пачка, як ҳафта мешавад аккумулятори нав задагианд. пусидагӣ нестай тамоман. ҳолати мошин хубай, алиш намешавад. суми нақд дар кораи 28000 сомон мефурӯшем, бо камтар савдо мешавад. мошин дар ноҳияи Ёвон. бародари азиз, марамат кунед. касоне ки Vectra A мехарен, ҳамин рақамҳода занг занед ё ки дар WhatsApp-шон муроҷиат кунед. аз номи канали мо иншоалло шумода бо скидка мекунам. мошини фурӯшии дуюм, Opel Astra H. бениҳоят мошин тозаи хушроакай, фасонакай. солаш 2006 сол, айни ҳол дар Душанбе қарор дорад. нархаш бошад 49000 сомонӣ. сӯзишвориш бензини холӣ, дар кузов купе, объём мотор 1.6 литр, коробкаш механика. мошин ҳолаташ хубай, дараҳай. хоб айни ҳол дар Душанбе дар Тоҷикистон қарор дорад. то 28 декабри соли 2024 техосмотр дорад. бахшиш то 2023. кондисионерш кор мекунад. фақат ами рақамода мега WhatsApp, Telegram дорем. метавонед баъди соати 6 занг занед, ҷавобтон метем. мақсад ки дар коран, касоне ки харидор ҳастен, ҳамин рақамоша мондагием 2211 барои муроҷиат кардан. худотон боз занг за пурсенша. мошини фурӯшии сеюм, як дона Opel Astra F. нигоҳ кунем бачаҳо, солаш 1995. касоне ки моро тамошо кардаестен, маълумоташа хушро эътибор битен. мо гап мезанем, баъд рафта бихарем. солаш 95 Astra F дар ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ. нархаш 36000 сомонӣ. сӯзишвориш бензини холӣ, дар кузови хечбек, объём мотор 1.4 литр, 281828 километр пробегша қайд кардагианд. коробка передачи мошин механика, дарони мошин тозаакай. дӯстон азиз, коробка передачи механика, мошинча тупчай ҳамихел қайд кардан, 1 сола документ, 4 баллони 80%, мотор ходовой нав. вопше хулоса мошин хубай. вопше та тенҷаи мошин тайёр кардан барои хидмат мега сум давкар мефурӯшемша. мошини фурӯшии чорум дӯстон азиз, даевол асети, солаш 2005, дар Хуҷанд қарор дорад. нархаш 28000 сомонӣ. сӯзишвориш бензини газ, дар кузови седан, мотораш 1.6 литр, коробка передачи механика, гази евро 4, техосмотр 1 сола. ҳолатиш хубай, даронаш тоза ки хушроакай. соли мошин кӯҳна нестай. баллонош 70-80%. хай гуфтем гази евро 4. ластитихаро марамат кунен. касе ки дар комментар наистен мода, мо пешниҳод кардем барои шумо. хона ва замини квартиро боша агар барои фурӯши реклама метавонен WhatsApp мо мондагием. муроҷиат кунед. мо иншоалло дар навораи баъдина ҳамо маҳсулоти шумора, хона, мошина, замина чизе ҳаст нест,
ما در نوار بعدا реклама میکنیم، هم خیلی تماشاگران پیشنهاد میکنیم. البته که در 3 تا یوتیوب کانال. ماشین فروشی پنجم دوستان عزیز، باز یک دانه دیوال استی. سالش 2009. ماشین عین حال در دوشنبه قرار دارد. کراسکش تازه خشرو. همین سستیانی فسونا که خلاص ماشینچه. سوزشوارش بنزینی خالی در کوزیفی سیدان. ابیا موتور 1.6 لیتر коробкаш автоматика. یک ساله حجت تازه ماشینچه چوتکی без проблема. خریدار انیق زنگ بزنه علیش میشوه با советские یاکی اوپل سروشنا فروشه. نگاه کنین بچه‌ها، تازگی ماشین ببینین فسونکای 37000 сомонӣ нархшай. ای با کسانی که ماشین خریدن بردارو اکاجونو خودتون زنگ بزنین، از حال احوال ماشین خبردار میشین، بعد میرین ان شاء الله میخرین ماشین. ماشین فروشی ششم اوپل وکترا ا، سالش 1995. رقمش بیلاین برای مراجعت کردن. عین حال ماشین در بختر قرغونتپه. نرخش 34500 сомонӣ. سوزشوارش بنزینی گاز در کوزیفی سیدان. موتور 1.6 لیتر. коробка передачи механика. ماشین در حالت خوبی تکنیکی قرار دارد. موتور واگن، خدوای سازای، بالونش سازای، اکمولیتر نو، کراسکش نو، خلاصه شیشتی های کردی. بعد میفهمید چه خیلی ماشین علیش نمیشوه. قرض داره میگه بخشش قرضم نمیشود. جای خیلی قید کردگن با قرض یا که بعداً سومش میتیم این خیلی واریانت ها میگن نمیشود، علیش هم نمیشود. سومون در کار میفروشیم. ماشین فروشی هفتم دوستان عزیز اوپل وکترا ا، سالش 1992. در ناحیه جبور رسولوف. نرخش 22000 сомонӣ. سوزشوارش بنزین گاز در کوزیفی سیدان. کراسکای سرخ. موتور 1.8 لیتر. 354660 کیلومتر. пробегша иҷода навистагиан. коробкаш механика. савдо мешавад бо нархи 22000 сомонӣ. ҳамон нафароне ки харидори аниқ ҳастанд метавонанд занг зананд, беҳуда моро нороҳат накунанд. дӯстони азиз, навораи мо шумода писанд ҳаст нест? мошино арзонанд, қиматанд? ҳатман фикротонро дар комментария пешниҳод кунед. хушҳол ҳастем ки моро тамошо мекунед. аз ҳаматон розием бародари азиз. баъри шумо навор мекунем. мошини фурӯшии ҳаштум дӯстони азиз мерседес бенз C-класс қабул кардем ки солаш 1996. айни ҳол дар хуҷанди бостонӣ қарор дорад. нархаш 45000 сомонӣ. сӯзишворияш дизел. дар кузифи универсали мошин қарор дорад. абиё мотори мошин 2 литр мебошад. пробегаш 411351 километр. коробкаи мошина автоматика аст дӯстони азиз. срочна кораш камтар ҳаст, арзон ҳам мешавад. 45000 боз муомила мекунем. кузов универсалне барои касоне ки мошинихари ҳақиқӣ ҳастанд, каме боз муомила ҳам дорад. бародарон, тамошобинони азиз, худотон боз занг мезанен, рақамои 907 оиди мошин маълумоташа мегирен, бо иншоалло камтар арзон ҳам мешидааст. мошини фурӯшии наҳам дӯстони азиз Opel Astra F солаш 1997. айни ҳол дар нора қарор дорад. бо нархи 34000 сомонӣ фурӯхта мешавад. сӯзишворияш бензини газ аст. дар кузофи хечбек, мотораш 1.6 литр, коробкаш механика. дар ҳолати хуб қарор дорад. мотор, задни камера. харидори срочна занг занад, боз камтар муомила ҳам дорад. мошин дар нора гаштагиай ами 45 рекламашай метавонанд ами хулоса такси кардагиан дар ами рақамо 34000 мефурӯшанаш. харидори аниқ бошад, мисол занг мезане. силкаи канали Auto TV дӯстони азиз дар комментарияй. мо дар оҷа пага навор мекунем. рӯз дига дар ами канал касе ки ҳар рӯза навор мехоҳанд тамошо кунед, марҳамат,
подписаться کنین. باقی در امان خدا ما را دستگیری کنین. فقط